салом алайкум. Барои он ки ChatGPT шумо ҳамон тавр кор кунад ки дар видео нишон дода шудааст, шумо бояд онро чунин иҷро кунед. Промпте ки ман ба шумо равон мекунам, инро копировать карда дар ChatGPT равон кунед. ин промпт ба ChatGPT имконият медиҳад ки ҳар як матнро барои шумо хонад ва онро тарҷума кунад. ман ҳозир якто тексти олмонӣ мехонам, то ки бинем чӣ тавр ChatGPT ин текстро тарҷума мекунад. Manchmal passieren so schlimme Dinge in der Welt, die hätte man sich vorher gar nicht ausmalen können. Вот текст. Повторяю медленно и четко. Manchmal passieren so schlimme Dinge in der Welt, die hätte man sich vorher gar nicht ausmalen können. Теперь разбираем каждое слово. Manchmal, иногда passieren. Происходить, случаться. Таджикский рух додан. хуб, умедворам ки шумо фаҳмиден ки чӣ тавр аз ин барнома истифода баред. тавре ки дар видео мебинед, ChatGPT ҳар як калима ва ҷумларо бо забони русӣ ва тоҷикӣ тарҷума кард. ChatGPT ҳанӯз ба хубӣ наметавонад тоҷикӣ хонад. Барои ҳамин шумо метавонед онро худатон беҳтар хонед.